Рӯзи Саиди Ҷомаро, рӯзи Саидулайёмро ба тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистони азизам, ба мардуми муҳоҷир, мусофир табрику таҳният мегӯм ва даст боло мекунам, ки Аллоҳи пок ба ҳамаи мову шумо хушиҳои зиндагиро насиби рӯзӣ бигардона. Аллоҳу акбар. Хостам имрӯз факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳру печат қатъи як видео кунам. Оё шумо, бародарони қандам, мӯъҷизаҳои Аллоҳи покда, мӯъҷизаҳои Парвардигорда боварӣ дорен? Дорен мӯъҷизаҳода? Имрӯз ман сухан аз мӯъҷизаҳои он Аллоҳи меҳрубон мекунам ба шумо. Шояд ки мумкин гапи ман хато бошад, шояд ки ира домулҳо нақсар мефаҳманд ва ҳар кас ки комментария қабеҳ менависен, шумо корвони видеоҳои бобо рафтаистану шуморо чӣ бигӯм? Накунен, охи дашном ҳақорат накунен, ки ҳамун гапа бо такрор накунам. Имрӯз рӯзи ҷамъай, инам ҳозир бобош ина за рулём, даст ба кору дилбаёр, даст ба кору дилбаёр, ёр кист? Ёр Парвардигор. Сухани кияй? Сухани яке аз мардуми, яке аз шермардони ватан, тоҷики асили худам, ки ин сухана гуфтагиай. Ин сухан бояд ба ҳарфҳои зарин нависонда шавад ва дар энсиклопедияи тоҷик номнавис карда шавад. Даст ба кору дилбаёр, ёр кист? Ёр Парвардигор. Аҳ, ёр Парвардигор. Бобо овозош хел ҷарангостия, барое ки шаҳрда кору фаъолият дорам. Бобо анем хел овозош ҷарангостия. Иншолло, ба амри Худо хел мерава. Яъне ки оиди мӯъҷизаҳои Худо гап занам, оиди мӯъҷизаҳои Парвардигор, ки мову тура ҳаст карда. Ту Худоро мешиносӣ? Не, ту Худоро мешиносӣ? Комментария қабеҳ менависӣ. Ту Офаридгорро мешиносӣ? Мешиносӣ? Ту ваҳдонияти Худоро боварӣ дорӣ? Ту чӣ бугум, тохи? Ту агар дошта бошӣ, комментарий қабеҳ наменависӣ нисбати ман. Корвони видеои бобо рафтаиса ина, фаҳмидӣ? Шумо ака бо сар кинен. Яъне мӯъҷизаҳои Худо чист? Мӯъҷиза оли ин мӯъҷиза буд, фикр мекунем, ки мӯъҷиза буд дар ҳами Тоҷикистони азизам, Тоҷикистони гулгулшукуфонда, Тоҷикистоне ки рӯз то рӯз пешрафт кардаиста, рӯз то рӯз тараққӣ ёфтаиста, рӯз то рӯз гулгулшукуфон шудаиста. Дар центри Тоҷикистон ҳастам, дар Душанбе шаҳр ҳастам. Вақте ки ай Садбарг хестам, ҳамин газават карда рафтам сини Ваҳдат, гуфтам, ки намоза дар истанса, дар истанса намози ҷомаро мехонам. Ниятам ҳамин буд. Рафтам истансада, ҳамин гуфтам, разворот мекунем, ки уҷа як бародар ҳастай, таксиёра мешинонада. Э, бародар, ба ҳамин бачаи дилсоф, ку ҳаму таксиёи Ваҳдат, Садбарг мешинона. Ҳам бачаак ҳамуҷада, я бачарам нест, я 30 солаш, бисёр инсони хубай, дар хизмата, дар хизмати мардумай. Таксиёро мега, ки ана чородам биги ҳайка. Ман рафтам, ният буд, ки ана лаҳзаҳои ба шумор мондаиса буд, дар мачити ҷомахонии истанса, дар ҳамҷо ман гуфтам, ки намоз ман мехонам. Ҳами то худа ки гуфт, ки бобо гуфт, ман ин занаки гудак дорад, ду касига талича доранд, хеле доранд занакон, ҳамиёра срочно бор ку, мошин нестаем, бор ку, биги бар Садбарг. Сразу мнение алушид: о, пули паданалат ку, охи пул. Гуфтам, ки хай, истансада нашид намози ҷомаро хонда, меравам мачити Скорида, беҳтарин мачит, беҳтарин мавиза, ҳамаи мачитода мавизаи хуба, мерам уҷа мехонам. Газават кардам, шунондам, газават кардам, омадам. Омадаестам, гуфтам, ки ҳами хел иёра да Садбарг мефурорам, гашта то мехӯрам 29-27, бозорча 29-27, уҷада заправкаи электромобил не, ки уҷа қимат мегиранд, чӣ бало, боз зачирам наметиҳанд электромобилора. Бародар, ҳушта да сарат бигӣ, ҳушта да сарат бигӣ, ҳар як дирам ба хуни ҷигар мебиёяд. Заправкаи электромобилои 29-27 Душанберо мемон, ки уҷа бародарои помириё уҷа вай доранд ку. Автобаза чак доранд, чӣ доранд, таксиошон мерава. Ман уҷа корбори ман ҳамуҷа мемонам, электромобила заправка меша, худ мерам шкофия қати мезгарам, мачити скор мебиём. Мачити скор да намоз ба ҳазур мехонам, гашта меём, уҷа да бо як ош мекардиам. Бисёр оши зур ниятам буд, ки ҳамуҷа бирам, оша ҳамуҷа бихӯрем. 20 сумда ош метият, сер мекунӣ, ба худо, беҳтарин ош. Ина таъриф мекунам, заправка электромобилоро таъриф намекунам, ина таъриф мекунам. Хуб, хулоса, ният ҳамин буд. Газават карда, газават карда, таксават карда омадем. Кадом меҳмоное меомадай, хай, бо ҳама шермардори ватан эстодиан, аму указкошон дадист, меган: «Ҳай кинен, ҳай кинен, ҳай кинен, ҳай кинен». Меган, ки меҳмоно раҳ кушода кинен. Омадам Садбар, ки уҷа намеша, меган, ки ҳай кинен, бобо, ҳай кинен. И модаро гуфтанд, ки э, бобо, Гипрозем намера. Ма гуфтам, ки намоз эҷем. Э, гуфт, ки Гипрозем дохил намоз уҷа. Сразу сарам омад, ки Гипрозем да тарафи Гипрозем мебиё, ки тарафи чӣ меган, уҷа да як мачите ку, начите ҷо махонӣ. Гуфтам, уҷа да намоза мехонам. Хай, газават кардам, омадам, мебинам, иҷа мачити Хол Машраб одамо гузашта истанд. Гуфтам: «Бобо, ҷома». Э, гуфтам, ҷома уҷа да мехонам. Бобора ку, вақте ки бобо ҳаракат мекуна ку, вақте ки намоз да, вақти намоз таксават кесе ку, мардум меган: «Бобо, намоз намехонӣ?» Шумо потуна ба пой бобо дуроз накау, комментарий қабе меза, ай ҳафт ҷон мешкана пот, ай ҳафт ҷон нашкана. Мебиём, иҷада светофорда местам, меган: «Вай, ана хеле», меган, бобо бузгон. Мегум, марам ҷама рафтесам. То ида мӯъҷизаи худоро чӣ бугум? Омадам, вақте ки Садбарда перекрытие тамба, ус мошиноро исм мемонанд, ки меҳмоно гузаранд ку, ҳами хел пробка рафтагиай. Гуфтам: «Э, Аллоҳи пок, э, Парвардигор, э, офаридгори мову шумо, ба дилам огаҳ ҳастӣ. Намози ҷамъаро дайрон намекунем, чӣ намози ҷамъара не ки гуфтем, та мезгара мара мегӯян, ки бобо намози ҷамъаро нахондаесе, таксават кесай». Зиқ шидам, гуфтам: «Худо, ба дилам худат огаҳ ҳастӣ». Мӯъҷизаи худо якҷо пайдо шид. Инам ҷа мӯъҷизаи худо якҷо пайдо шид. Тамбай мумкин уҷада як ним соат мо бестем, ки намози ҷамъаро мехонам, ки 15-20 минут монда. Акам мачити чӣ омадана, Гипрозем. Худои меҳрубон, он Аллои пок, он Парвардигори ғамхор, чӣ қадар ғамхору меҳрубони меҳрубонтаринона! Чӣ хел мо бояд дӯст надорем худора? Чӣ хел ошиқи Аллои пок набошем? Чӣ хел дӯст надорем худора? Э, номуҳтарам, мо орзу дорем, ки дар қиёмат дидори бечуну чарои Аллои пока бибинем. Ту чӣ мегӯе? Ту чӣ комментария менависӣ? Э, ҳамиҷа бошем. Медонӣ, чӣ хел шид? Ҳоҷи Муҳаммадҷон ғам нахӯ, гуфт. Ман ҳамин хел чувствовать кардам: «Ғам нахӯ, туро ҳозир мо ба мачити ҷомахонӣ мерасонем». Ман ҳамин хел чувствовать кардам, вақте мӯъҷиза пайдо шид. Даст ба кор, даст ба рӯз, даст ба кору дил ба ёр. Ёр кист? Ёр Парвардигор. Э, ҳамиқа дӯст медорам Аллоҳи меҳрубона, ҳамиқа дӯст медорам, ҳамиқа бовар ки ягон майда гириш надорам да дар ваҳдонияти худо, дар вуҷуди худо, дар чиз хел сарнавиште, ки Аллоҳи пок мисол нависондагӣ ай, ҳамаш ман розиём. Ҳамин маҳал чӣ шид? Чӣ мӯъҷиза шид? Чӣ мӯъҷиза шид, ки пробкай ҳоҷи Муҳаммад омад, намози ҷамъаро дайров кард? Чӣ мӯъҷиза шид? Ягон вертолёт омад, гирифтирам, хел гирифт, бурдуш, вайш кард, ё ки специальный мошин омад, фуроварда, мошини шунондуш, гирифт, бурд, мачитиш бурд? Чӣ хел мӯъҷиза шид? Гӯш ку, ту номуҳтарам, ҳамон одамои комментари қабе менесӣ. Э, дар номи покуш ҷоном, худои меҳрубона, ҳамин маҳал эстодагием, ви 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 ви, ГАИ меоя, ГАИ меоя. Ман резко пропускать мекунам ГАИра, сразу айдими ГАИ. Охи, ман шофёр, як умрм дар шофёрӣ гузаштага. Думи ГАИ хати ки ҳай мекуна, ки ҳай мекуна? Баъзе шофёрҳои номуҳтараме, ки ҳамашон хатокориян ку, мекрез граза нагоё. Амма бошум думдуми ГАИ, ГАИ ҳамагӣ якиним 2 метрай. Газ метам, марам газ метам. ГАИ ви ви рафтесам, омад. Ин ҳами тарафи чӣ мегардӣ, ин раҳи нав кестан ку, тарафи колхози Россия. Омад, светофор десуд, ГАИрам дар светофор истоде. Ба худо, ГАИ мигалка дорад, дар светофор истод. Ман гуфтам, агар и ду полосара бизгара ГАИ, бирам, ман ақибиш мерам. Хай, ман бобоем охи, ман бобии ГАИоем, мерам. Марам гуфтам, айдими ГАИо ки эстод, гуфтам, и ГАИрам гӯш мекарда светофора. Ба худо, ба ГАИ кам кира бо ви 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 кард буд, мошино намешта, ба газаш бите, мумкин як 300, 400 мошина димдими ГАИ ҳай кам пропускать кардам, омадам, худи ки цирк, цирк омадам. ГАИ ус гузашт, ис мегардам, светофор сабза, усу мегардам, светофор сабза, уҷа мебиём, ами секунд ба секунд светофор сабза, ита мегардам, ита мегардам, мегардам, ҳай мекунам, повороти чи меом, ана ина ҷои шашликои Хуҷандия ку, мачид, мачид, уҷа мебиём, ҳама мачид рафти. Э, бобо, ҷома омадам, ҷома мерам, охи барам, ҷомаро тесам, мерам уҷа, пеши мачити хол Машраб, мачид ҷомахонӣ, уҷарам ҳами вай кездам. Гуфтеса, бобо, немеро, гуфтам, мачид чида мехонам. Ҳай кам омадам, гуфтам, ки мумкин як чанд минути дига монда, хоҳари ҷон, куҷода фурорам? Гуфт, ки ту барои ҷомахонӣ мегӯ, парво нака, гуфт, ҳай ка, гуфт, бобуҷон, ҳай ка, ҳай мекунем, мерем, то мехӯрем аму калсавоя, мега исайка мерем. Хулоса карда, мачити ҷомахонӣ бар ҳавои калони беташвиш обчакорон, ин хоҳари меҳрубона мефурорум, ин хоҳарро ҳамаша мефурорум, мезанам, мерам, уҷа мемонам, мерам мачид, оли азона нагуфтиям. Оё ин мӯъҷизаҳои худо нестай? Мо фақат ба Аллоҳи пок такя кунем, Аллоҳи пок худаш ёрдамон мекунад. Фаҳмидӣ? Баъзе номуфтарамо нанависен, комментария заби қабеҳ нанависен. Ин қадар кӯе пешрафту тараққиёт, ин қадар Тоҷикистони обод, э як трассада се чор мачити ҷомахонӣ ай. Зинда бошен, бо мо бошен, бо корвони роликҳои бобош бошен. Нагени чӣ охи, наген. А бача, ина ту гуфти комментария қабеҳ, бо ина мӯъҷизаҳои худо гуфтам. Худоро дӯст бидор, даст ба кору дил ба ёр. Ёр кист? Ёр Парвардигор.